ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳ хайр. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои дубайскиро нишон диҳам. ҳам дубайски, ҳам доин якҷоя иҷада санги дизайн доранд. Марҳамат, беҳад гулои хушрӯ. Нархҳои як либосаш 160 сомон шудагиай. касе ки опту мегира бо арзонтарак мешава. Марҳамат, доставка ҳозир ҳам дар Русия дорем ва ҳам дар дохили Тоҷикистон. касоне ки пештарак нависта буданд дар бораи доставка кардан ва Русия, у вақт надоштем. агар моро шунида бошед, нависед, бо ма доставкаи Русияро пратар мефаҳмонамтона. ҳозирашда ҳастай доставка. Ина марҳамат, анамино ҳамаш дубайскиву доинган беҳтарин гулҳо. кадомиш дар кор бошад, доставка дорем. 3 метрша нархша гуфтастам, нархи донаша. касе ки опту мегира бо арзонтарак меша. ана гул ба хушрӯзи рафта истодай, ду ранг дора. сангошо набинед чӣ бисёр бисёри хушрӯ пурра задагиай. навзибо дигар хел қолабурам нишон метим, дигар хел сангурам. то охири видеоро тамошо кунед, нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. ина намудош бошад доингай. нархош ягай дӯстони азиз. марҳамат, метавонед агар кадомиш маъқул шид скриншот кунед, дар ватсапи мо партоед. дар бораи доставкаш бо махдум пурра када барои шумо мефаҳмонам. намино ҳамаш гулои хушрӯ, гулои ки бисёр нағз харидорӣ мекунанд. анами гулоям новинка ҳамаш. ами то охира ҳамашон 160 сомон нархи донаш. диде ози баъд бо як видеои дигар карда дигар намудоша, дигар сангорам нишон метиҳам. пурратар метавонед ки аз ваё интихоб кунед. ина нигоҳ кунед. ҳаминое ки мебинед ҳамаш якум сортай. сангошонам, хучонам. ина тамошобинони азиз, анаминоям ҳамашон 160 сомон нархи донаш. иҷада ҳам доингай, ҳам дубайски якҷоя. на араб гулое ки ҳози беҳад нағз мехаранд, новинкаяй. инчунин анамхе нусхаҳои адрасу атласи. ҳамино ҳамаш сангои дизайн доранд. бинед чӣ сангчошон бо блескнетия якум сортай сангошон. оновай сабз дигар чиза дӯстони азиз, сабзу кабуд ва ё туркиян. ҳозир як видео карда урам бо нишон метиҳам. видеои дигари моро нигоҳ кунед ва ёшам ҳастанд. хулоса ҳамаи ҳамино новинкаяй. кадомеш ки дар кор бошад шумо нависед, доставкара ман мефаҳмонам. беҳтарин паплино барои шумо. анами доингоям, новинкоям ҳамахе дӯстони азиз. ҳозир 160 шидагиай. як либосаш бо арзон мешава. касе ки опту мегира бо арзон мешава. бинед доингу дубайски якҷояй. хоса бинед ҳамаш хушрӯ. то охира ҳамино ҳамаш сангои дизайнанд. ана ин гулаш беҳад хушрӯ харидорӣ шуда буд парсол. мисолан аз сабабе ки гули хушрӯай бо ҳам заказ кардан омадай бори навда. доингай ғавси хушрӯ беҳтарин нусха. хулоса дӯстони азиз, кадомеш ки дар корай суратша гирифта дар ватсап партоед, бо ма мефаҳмонамтона. боқӣ саломат бошед. хайр.